Ассаламу алейкум, дустон, бинандагон ва мухлисони сомонаи мо деҳқонбача. Дустони азиз, бисёр дар комментариҳо навистанд ки чӣ ба ту дигар курса намегӯӣ. Ба хотире ки курс дар як уровни қарор дошт, ба ҳамин хотир мо гап назадем. Имрӯз ки аниқ дақиқ шид, курс баланд шид, хостум аввалин шида ба сами шумо, дустони азиз, бирасонам. Имрӯз 7-уми апрел ай дустони азиз, баъди абе дар давоми рӯз соат 3, яъне 15, ба вақти душанбе. 1000 рубли русӣ ба 162 сомон баробар шидагӣ ай. Рости гап, як соат пеш чанд ка занг заданд ки курс ҳамин хел шидагӣ ай. Мо аниқ кина кардем, гуфтем намедонем. Ана акнун аниқ шидагӣ ай. 1000 рубл 162 сомон шидагӣ ай. Дустони азиз, касе ки ҳамин хел мехоҳад доим, хабарҳои хуша ай канали мо фаҳмад, дар канал подписат сакнед, дастгира фаромӯш накунед дӯстони азизи ман. Боқи сарбаланд, ҳар куҷое ки бошед, хона обод бошед.